вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон аз даргузашти ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон сардори риёсати фарҳанги вилояти Хатлон Аловиддин Абдуллозода изҳори андӯҳ намуд ва ба аҳли хонадон, хешону пайвандон, дӯстону наздикон ва мухлисони ҳунари марҳум Сабри Ҷамил хост. Бояд гуфт ки ҳунарпешаи кино ва театр Аловиддин Абдуллозода 15 майи соли 1965 дар шаҳри Бухтари вилояти Хатлон таваллуд шуда донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзодаро соли 1989 хатм намудааст. Фаъолияти ҳунарии хешро дар театри мусиқӣ Масакаи шаҳри Бухтар ҳамчун ҳунарпеша ва коргардон оғоз намуда роҳбари театрро низ ба уҳда дошт. Солҳои охир ба ҳайси сардори риёсати фарҳанги вилояти Хатлон фаъолият намудааст. Марҳум дар намоишҳои моҷарои имтиҳон, Антигона, Табиби зӯракӣ, бозиҳои манфиатҷӯёна, ҳиллаҳои Аҷузкампир, Лаку Пак, Шаби гирифтани моҳ, Найрангҳои Скапен, Масал бигу Эзот нақшаҳои марказиро бозидааст. Дар филмҳои Братан, Падари моҳтобӣ, Туҳмат, Чоҳ, Қиёми рӯз, Шоҳид, Интихоби ман, Фарзанди бегона, Қарзи виҷдон ва ғайраҳо нақшаҳои хотирмону диданӣ офаридааст. Дар барномаҳои телевизионии Шӯхиҳои Аловиддин бо офаридани нақшаҳои ҳажвии хеш писанди хосу ом гаштааст. Дорандаи ҷоизаҳои ҳунарпешаи Тоҷикистон ва ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон мебошад.